Вазорати адлияи Тоҷикистон гуфт ки ҳикматулло Сайфуллозода рӯзноманигор ва узви зиндонии ҳизби дар кишвар мамнӯи назати исломӣ шиканҷа нашуда, балки дар пайи муноқишаи лафзӣ дар маҳбас латукӯб шудааст. Дар ҳоле ки наздиконаш гуфта буданд ӯ аз сараш захмӣ аст, вазорат мегӯяд ӯ осеб надида барои муолиҷа низ муроҷиат накард. Зиндонҳои Тоҷикистон пӯшида ҳастанд ва тасдиқи мустақилонаи хабар аз манобеи дигар имконнопазир аст. масъулони Вазорати адлия рӯзи 8 октябр дар эъломияи расмӣ гуфтанд, як узви зиндонии гурӯҳи Раҳмон Сангинов маъруф бо номи Раҳмон Гитлер рӯзи 5 сентябри имсол ҳикматулло Сайфуллозодаро дар маҳбаси шаҳри Ваҳдат задааст. Санҷиш нишон дод ки миёни маҳкумшудагон ҳикматулло Сайфуллозода ва Аслиддин Турсунов дар заминаи бархурди манфиатҳои маишӣ муноқишаи лафзӣ сар задааст. Дар натиҷа Аслиддин Турсунов ба таҳқирҳои ҳикматулло Сайфуллозода тоб наоварда ӯро зери латукӯб қарор додааст, гуфта мешавад дар изҳорот. Маълум нест ки баҳси онҳо бар сари чӣ буда ва дар куҷову кадом вақт иттифоқ уфтодааст. Ба итлои расмӣ Аслиддин Турсуновро бо гуноҳи вайрон кардани тартиботи дохили зиндон ба 15 шабона рӯз ба тавқифгоҳи ҷаримавӣ андохтанд. Пайвандони ҳикматулло Сайфуллозода дар охири моҳи сентябр хабар дода буданд ки ӯ дар қисми тиббии маҳбаси шаҳри Ваҳдат захмӣ шудааст. Онҳо гуфтанд, як маҳбус нимашаб ба сари ӯ бо чойник задааст. Ба иддаои Фароғат Сангинова ҳамсари Сайфуллозода маҳбуси ҳамлавар бемор набудааст, вале рӯшан нест чӣ гуна дар нимашаб ба қисми тиббии маҳбас роҳ ёфтааст. ҳикматулло Сайфуллозода ки моҳҳо боз аз бемории дил ранҷ мекашад ва моҳи июни имсол ҷарроҳӣ шудааст, дар қисми тиббии маҳбас бистарӣ мебошад. ин ҳодиса дар ҳоле рӯй додааст ки Созмони хабарнигорони бидуни марз дар оғози моҳи сентябр аз ҳукумати Тоҷикистон хоста буд ҳикматулло Сайфуллозодаро афв кунад, чун ҷонаш дар хатар аст.